хурсандӣ аз фаровонии ҳосил ва нигаронӣ аз камхаридории тарбуз. кишоварзони тарбузкор шикоят доранд ки ба иллати камии харидор ҳосили фаровони тарбузро талаф медиҳанд. махсусан дар манотиқи ҷануби тоҷикистон ҳосили тарбуз зиёд аст, вале харидоронаш андак. мо мардуми деҳқон барои парвариши тарбуз заҳмати зиёд кашидем. аз сабаби набудани харидорҳо тарбузҳои мо дар замин хобида вайрон шуда истодаанд. саҳнаи бозори умдафурӯшии тарбузу харбуза дар душанбе дар назари аввал хеле гарму серхаридор намоён мешавад. дар қатори бешумори мошинҳои пурбори тарбузу харбуза одамон зиёд ба назар мерасанд, аммо онҳо ҳамагӣ тоҷиранд ки аз чандон зиёд набудани харидор шикоят доранд. тарбуз айнояи фархор миёрем, нарх навош деҳқон дар қимата даиҷа арзон додесем ака. масалан деҳқоно бор кесем 12 сум 13 сум 9 сум ака 5 сум даиҷа накаш десе ака. савдомон сустай худоро шукр хай мешава ака, бад нестай. солҳои пеш ҳозир афғонистон, ӯзбекистон, қирғиз набурдесе ака ин маҳсулотемуро ака. ин тарбузи ҳамисра набурдесе ака. барои сабаб шама намедонам дар бисёрия дар чия ки нарафтесе. ҳамаш дар нами гипразен ҷамъ шидагия. ҳосили фаровона беҳад бисёр шидагия, хуб шидагия. ба ҳар ҳол мардуми камбағалам асад тарбуз хӯрдем сол. ира нами тарбуз ози 8 сум 9 сум додесемеш. масаб амҷа 12 сум ғалдай, айсоби бозор завала бисёриш 8 9 айнарха деҳқонда арзон додесемеш. харидорон аз арзонии тарбуз дар мавсими имсола истиқбол мекунанд ва мутмаинанд ки нархи он ба зудӣ боло нахоҳад рафт. ҳар сол 25 сомон буд, имсол шугуна худо 10-12 сомон. хеле нарх қариб ки як баробар поён фуромадааст. тарбуз яке аз полезиҳои муфиди тобистон аст ки дар тоҷикистон парвариши густарда дорад. бино ба иттилои вазорати кишоварзии тоҷикистон, имсол майдони кишти полезиҳо яъне тарбузу харбуза дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъовии ҷумҳурӣ қариб 18 000 ҳекторро ташкил медиҳад. то ҳоло ҳосили ҳамагӣ 5 000 ҳектор ҷамъоварӣ шудааст. ҳар мавсим ин ё он маҳсулоти кишоварзӣ ҳамин гуна шадидан арзон ё гарон мешавад. сабақаш он мешавад ки соли оянда тарбуз камтар кишт ва нархаш болотар хоҳад шуд, аммо маҳсулоти дигаре сарнавишти имсолаи тарбузро хоҳад дошт.